афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. ассалом бачаҳои азизу меҳрубони ман. имрӯз ман бароятон афсонаи корнамоии рӯбоҳи хокистаррангро мехонам. барои гӯш кардан омода ҳастед? хеле хуб, инак гӯш кунед. зиндагӣ рӯбоҳҳоро маҷбур кард, ки ҷамъ шаванду маҷлис кунанд. баъди ҷамъ шудан яке сар бароварда гуфт: ҳамҷинсон, бигӯед, ки қатолтарин душмани мо кист? одамизод, гуфт яке, одамон моро шикор мекунанд, пӯст мекунанд, пӯсти мо ба онҳо дар кор аст. саг, гуфт дигаре, сагҳо девонавор ба мо дар меафтанду намегузоранд, ки мо дар деҳаҳо сайде ба даст биёрем. паланг, гуфт савумӣ, дар ҳар ҷое ки моро дид ба ғазаб меояду ҳаракат мекунад, ки моро маҷақ карда ба хок яксон кунад. гапатон дуруст, гуфт рӯбоҳе, ки пеш аз ҳама сухан гуфта буд. душманони мо зиёданд, лекин худамон дида истодаем. чанд вақт аст, ки дар бошишгоҳи мо як гург пайдо шудааст. ин хел дарандаи бераҳмро олам надидааст. аз дасти ин фалокат рӯзамон сиёҳ. кору бори ӯ шикори ҳамҷинсони мо. гӯё барои ӯ аз гӯшти мо ширинтар гӯште нест. аз чор тараф садо баромад: бисьёр бародаронамонро нобуд кард лаънатӣ. ба ҷинси рӯбоҳ қирон овард. ӯ гӯё гурба асту мо муш. барои гург рӯбоҳро доштану куштану хӯрдан як ид. хайр, чӣ пешниҳод дорӣ? савол дод рӯбоҳи хокистаранге, ки дар сафи пеш менишаст. онро нест кардан лозим, шунид ӯ дар ҷавоб. ин ба гуфтан осон, гуфт рӯбоҳе. гург аз мо калон, аз мо зӯр бошад, мо чӣ кор карда метавонем? гуфт рӯбоҳи дигаре. ғайр аз ин вай макор чӣ хел пайдо шуда дар меафтад, ки намефаҳмӣ? як рӯбоҳи пир, ки то ин дам хомӯш нишаста буд, сар боло карда гуфт: дуруст аст, ин гург ба кор аст. аммо дар тамоми олам ҷинси рӯбоҳро ҳушёру зирак мешиносанд. наход ки мо бо ҳамин қадар ақлу фаросат илоҷи ҳамин гургро наёбем. хайр, бигӯй, чӣ илоҷ аст? пурсиданд аз рӯбоҳи пир. рӯбоҳи пир қадре ба хаёл рафту сипас ба рӯбоҳҳо фаҳмонд, ки гургро чӣ тавр метавон нест кард. ин вазифаро ба ман супоред, гуфт ҳамон рӯбоҳи хокистаранг, ки дар сафи пеш нишаста буд. рӯбоҳҳо баробар овоз бароварда ба ӯ офарин, офарин гуфтанд. рӯбоҳи хокистаранг ба ҷустуҷӯи гург рафт. дашту саҳрову домани кӯҳҳоро кофта будтазори гургро дид. дид, ки аз кадом рамаи гӯсфанди ра будаасту кафонда хӯрда, забони сурхашро бароварда дар сари пӯсту устухони гӯсфанди бечора лаб лесида нишастааст. рӯбоҳ аз дур ба гурехтан омода шуда овоз баровард: салом, бародари калони мо, гург паҳлавон! шуморо бо шикори бобарор табрик мекунам.
гург ба сӯи рӯбоҳ нигоҳ карда гуфт: кай боз мо бо шумо рӯбоҳҳо бародар шудаем? моро мебинед чун муш аз гурба роҳи гурезро пеш мегиреду ту маро бародар мегӯӣ? ин сабаб дорад, гуфт рӯбоҳ. аз бозе ки шумо, гургпаҳлавон, дар бошишгоҳи мо пайдо шудед, на одамизод аз ҳайбати шумо тарсида моро шикор мекунаду на саге ба мо дар меафтад, на паланг қасди ҷони мо мекунад. хайр, рӯбоҳ, чӣ мехоҳӣ? мақсадатро бигӯй. рӯбоҳ гуфт: мо маҷлисе кардему, қарор додем ки ба паҳлавони номдоре ба мисли шумо як хидматгор дар кор аст. дар ин дунё ғайр аз гӯшт боз чизҳои ба мазза ҳам ҳаст. ҳамон гӯштро ҳам агар қайла карда зира зада бихӯред, 100 маротиба бомаззатар мешавад. баъдан шумо гӯшти мурғро ҳаргиз нахӯрдаед. дар ҷаҳон аз гӯшти мурғ лазизтар гӯште нест. фаҳмидам, хурсанд шуд гург. ту мехоҳӣ ба ман хидмат кунӣ? бале, бале, хидмат кардан мехоҳам. гург розӣ шуда гуфт: хайр, биё як санҷида бинем ки аз дасти ту чӣ кор меояд. рӯбоҳ чанд вақт ба гург хидмат кард. ҳар замон ба деҳа мерафту мурғро дуздида омада пар кандаву сар канда ба ӯ пешкаш мекард. ба гӯшти ҷонварони шикоркардаи гург зира мепӯшид ки ӯ лаззат бурда бихӯрад. ҷои хоби гургро бо думаш рӯфтаву тозаю озода мекард ва ҳавояш тоза мешуду гург ба хоби роҳат мерафт. ин ҷо он ҷо рафта хабар меовард ки дар куҷо чӣ сайде ҳаст. гург ба садоқати рӯбоҳ бовар карда як рӯз ба ӯ гуфт: ту дигар ба ман хидматгор не, ҷӯра ёру бародар ҳастӣ. ҷӯраи шумо будан барои ман хушбахтии бузург аст, ҷавоб дод рӯбоҳ. як рӯз рӯбоҳ дар домани кӯҳ рамаеро дид ки онро 5-6 чӯпони ҳузарби асҳои ғафсу дароз дар даст ва чанд саги бузурги чӯпонӣ бонӣ мекарданд. рӯбоҳ тозон пеши гург омада лабонашро лесидан гирифт. гург пурсид: чӣ дидӣ ки ин хел лаззат бурда лаб мелесӣ? паҳлавон, агар шумо вай думбаҳоро медидед, тоқататон тоқ мешуд. гӯсфандҳо яке аз дигаре калонтару фарбеҳтар, думбаҳо таранг. вой, дар таърифашон сухан ёфт намешавад. дар куҷо? пурсид гург аз таърифу тавсифи рӯбоҳ бетоқат шуда. дар домани кӯҳ натарсида гуфтан гирид. чӯпонҳо дег ҷӯшонида бепарво гирди дастархон нишастанд. сагҳо дар атрофашон ҷамъ шуда устухон мехоянд. гург аз ҷой ҷаҳиду ба ҳамон тараф равон шуд. рӯбоҳ бошад ба деҳа рафту як халта чакка дуздида шикамсирӣ хӯрду боқияшро ба сараш молида омадани гургро мунтазир шуд. ҳамин ки гург намоён шуд: вой вой, вой вой вой, вой вой, гӯён нолакунон дароз кашид. гург лангону бемадор қадам зада ба сари рӯбоҳ омад ва бо ҳайрат пурсид: эй ҷӯраҷон, ба ту чӣ шуд? вой вой, асло напурсед паҳлавон, нолиш карда гуфт рӯбоҳ. имрӯз рӯзи наҳс будааст. ба дасти сагҳо афтодам. ноинсофҳо дошта чунон хоиданду газиданд ки сарам пора шуда мағзаш баромад. гург
чакаи ба калаш молидаи рӯбоҳро мағзи саргумон карда, дилаш ба ӯ сӯхта гуфт: «Оҳ, туро сахт азоб доданд беинсофҳо? Дуруст гуфтӣ, имрӯз рӯзи наҳс будааст. Ман ҳамҷура хуб калтак хӯрдам. ба ҳамон рамаи гуфтагият бо эҳтиёт хазидаву худро нишон надода наздик шудам. Рост гуфта будаӣ, аҷаб гусфандҳои фарбеҳу тоза. Наздик шудаму ҷаҳида як гусфандро гирифтанӣ будам ки аз қафои харсанг 3-4 чӯпон бо шитоб баромада, миёнагир карда, калтакӯбам кардаанд. Оҳ, хаёл кардам ки устухонҳоям пора шуданд. Фалокатҳо маро дида дар ақиби харсанг пинҳон шуда буданд. Як илоҷ карда гурехта ба ин ҷо расидам. Ҳоло мебинам ки ту аз ман сахттар зарар дидаӣ. Биё ҷира ба пуштам баро, ба ягон ҷои хилват барам, худро дорую дармон карда фикри сиҳатшавиро кунем. Рӯбоҳ нолиш карда гуфт: «Оҳ, шумо ба ин аҳвол, ман маҷоли ҷунбидан надорам. Чӣ хел ба шумо савор шавам?» Гург пеши рӯбоҳ дароз хобид, шикамашро ба замин часпонд ва ба ӯ ёрӣ дод ки ба пушташ барояд. «Ман оҳиста, эҳтиёт карда мебарам, азоб намекашӣ», гуфт гург. Гург оҳиставу бо эҳтиёт рӯбоҳро пуштора карда равон шуд. ҳамҷинсони рӯбоҳ аз 4 тараф тамошо карда завқ мебурданду ҳамҷинси хокистарангашонро таъриф мекарданд. «Офарин, офарин, офарин! Ҳа, офарин! Гургро хар карда савор шудааст!» рӯбоҳ аввал хурсандона бо рӯҳи болида ва баъд нағмакунон ба таронахонӣ даромад. «Гулхорундае, баргаки гулхорундае, сиҳата бубин болои беморундае, бемор гаранг, сараки бемор гаранг, сиҳата бубин дар кайфи хуморундае, ҳа-ҳа, ла-ла-ла-ла». Гург гуфт: «Ҷӯра, рӯбоҳ, ту чӣ гуфта истодаӣ?» Рӯбоҳ ҷавоб дод: «Гург паҳлавон, аҳамият надеҳ. Майнаи сарам рехтааст, ақл дар сарам нест. Ҳавоӣ ҳарчӣ гуфта истодаам». Рӯбоҳ чанд дақиқа хомӯш монд, баъд тоқат накарда рӯҳ гирифта боз суруд хонд. Гург ба ӯ гӯш доду афзояш беҷо шуд. Рӯбоҳ ҳолати ӯро дарк карда поён парид. Гург фиреб хӯрдани худро фаҳмид. «Аҳ, лаънатии фиребгар! Ҷазои туро надиҳам, номи ман Гург не!» Гӯён рӯбоҳро сур кард. Рӯбоҳ давида пушти осиёб пинҳон шуд. Гург ба шаст омада ӯро доштанӣ шуда буд ки даруни нови осиёб афтоду ба чархи осиёб зад. Чарх гургро зада зада ба 4 тараф мегардонд. Гург дар ин ҳолат 100 ҷон ҳам медошт, зинда намемонд. Дар хотири рӯбоҳҳо байте нақш баст ки корномаи ҳамҷинсонаш рӯбоҳи хокистарангро ёдовар мешуданд. Буд гурги ваҳшии дандондароз, рӯбоҳ ӯро кушт бо макру бо ноз. бачаҳои азиз, ин буд афсонаи корнамоии рӯбоҳи хокистаранг. бо мо бимонед. хайр, бачаҳои азиз, то вохӯрии оянда. афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон.